Салом алайкум ҳама мардуми Ютуб, мардуми шӯриши реп, мардуми рептиҷӣ. Бисёр видео вызов дар ралик соф майдачо пацанчо ака ноҳурматӣ нисбати ягонтон нашавад, бехафагӣ шуморо нав дидестам, мада вызов додестем. Апшти мантилиано хатя мантилиано худш қати ма батл зада набудам, ба худо ғайри барандагӣ ягон чиз шояд нестам. Вай бо видеош намада федеректо что тада ҳайфа, мисол, ти ҳичкай, ти хеле, ту хеле, ту чурбан охи бля, як гапо гуфтестай мада. Хотя ҷоизои мара, репафтои мара, драни реп да чико кардагиои мара, концертои мара ё ҳами Ютуб да осонтар шарият, ти Ютуб да бинем просмотрои ура, баъд ай мара мақсад кира бисёртар мешиносанд ашоти темаша. Баъд ман тра хотиришонем си гап назадам, ки ту мада хеле гап зани, мисол, яр як гапо гуфтеста. Тра ма просто видеое ки ту навигра кадай задиват кард мара, навиг репа бас кардагиай, хестай уда кайкакӣ дорӣ, хеле тинут дорӣ, чун чико кестай. Хотя медонӣ, ки ҳамун Клавс шуморо маиб кард, обрӯи Хуҷанда Исмоил Фараван вардошт. Шумо, т Клавс, инаи пацанчое, ки ман да бо вызов додан, шумо резондестем. Ба худо, шумо байни хитон соз намегирем, ба меди пиар, ба меди видеома тамошо кунам гуфта душманӣ мекунем. Ту имина мантилиано, ту барои подписчикои Ютубот баланд чидан хестин вызов додиву против иш хита баромадӣ, исус кардӣ. Ту барандагит хуб буд. Туғра, ту вызови мара қабул накардӣ, ман ҳеч намегум. Ту хита ба статуси ман намедонистай, хотя любой мардуми ки репи тоҷикда мухлисае медона, ки дар байни ман ва ту фарқият чанд қай, ки ки чиай, барои ки мо реперое ки будем, пеш рептиҷӣ набуд, мо аю вақт будем, любой одам медона и чиза. Ма ози мехоҳам, ки хеле вызов, ма ози як чи муроҷиат мехоҳам кунам, аниқтараш вызовое, ки шумо мада додестен, мешинен, мада ҳар гап меген, биё суми сарпас метам, раприта метам, ту биё қада ба Хуҷанда батл бизанем. Ту чокнути чи? Ту кусок дир ма вайрони ман надорам. Хиёл мекунӣ суми сарпас кунӣ, чӣ кор дорӣ мусари мада? Батл та мехоҳӣ бизанӣ, ман қайта намезанам, барои ки то личкаи инам пацанакое, ки мада вызов додан, ҳар гап гуфтан, ивода дахл доран, омошона чон медонам. Ана реперои дастоини, қисми реперое, ки як мешиносашон, айгардан болоан, вызов доданиан модаку. Ана вода ма сухан мекунам, я одами дигар дар барш бигира, натарсен, ма ба як вызов намегум, мақсад мада битен ду кас ҷамъ бишен, барои ки ма реперои дастоини гуфтестам ку репери дастоини, я одами дастоини, я репери дастоини дигар дар барат биги, вызов партоен, ҳар бишинем, вызов партоен, видео кунен, Рест Продакшн да биген, ралик да наген. Мо ҳам я одами дигар айдрини группаи худмон, айдрини Респро медонем чанд касем, айдрини мо ҳам я одами дигара худмо мегирем дар барам, хитон бо биген кира мегирем, кадоми мухлис, кадом репериша бисёртар интихоб кунам, ман ҳавая мегирам, ман дар барам мегирам, ду ба ду батл мешава. Марҳамат, агар санҷиданӣ боши, хита против ма репери беҳтарин хита ҳисоб кунӣ, ба статуси ман хита ҳисоб кунӣ, вызов парто. Не ки ин ай репероед, ки мисол ози вызов додиста, на пиштина ман талиане хеле хош, шумо бо мегум, ки дар списка да вообще ақли ма да шумо нестен, шумо да и гап дахл надора. Репери дастоини дори, таланти хита дори, чанд сол дар ин реп стажи кори таку намуд, биё давай вызов парто, д ба д ман я одами дигар дар бара мегирам, меброем, батл мекунем. Рептиҷи муроҷиат худа дар кай доди худо, ки ҳамин темаи моро чораша бин. Ягон кас, мисол, ман худам наметавонам хатиярия таю дар интернет бишинем, гап занам, ки биё ба иҷара, ҳар рӯзи батла муайян мекунем. Ягон кас, мисол, вызов дод, ман худам мегумад ё ки бин қатид гап зананд, чорашона бин, мувофиқ ки батли мора д ба д ман я одам айдрини Рес Продакшн мегирам. Одаме, ки вызов додани мода съёмка куна, вызов дар Рест Продакшн бига, дар ралик ё ки хеле хеле хича тема накуна, чорта ҳашт нагира, барое ки медонанд намезебашон. Любой голосование, любой чира бинед, ки дар кадом ҷой, ки дар кадом точка, ҳамин номи ралика як бор бинед, дар кадом точка айдрини ребда. Ай пацаное, ки мара вызов метан, имрӯз ҳар як гап меган, ё хичон ба худо тупоя намефаҳманд. Ма дар Радиои Озодӣ мега, иш уш мега, любой ба худо орзуи Радиои Озодӣ биромадан дорӣ ту, ҳамин любой реперет, ба худо, барое ки шумо уже зайба чиден дар дарини Ютуб кор кардана, шуморо намефора камкам радиову дарини маршрутко да бидан нестен. Барои нам қадар хаб зинда бошен. Ҳурмат, мухлисо, канали мада подписаться кунем, Ралик Официал.